салому алайкум, бародарои азиз ва гиромӣ. Мехостум як чира ба самъи шумо бародарои мусулмон бирасонам ки нами колбасаро дидеста на? Болошта Царицыно навистагия. Мусулманская колбаса. Хоб ин ҳаминҷа якчанд намудаш ҳаста. Говядинаш. Хоб сосискаш ҳаста. Хоб куриниш ҳаста. Хоб бародарои азиз, ми колбасаи Царицыно аксаран дар магазинҳои Пятёрочка, Магнит, Dixi хеле ҷода мешавад. Бародарои азиз, ино ҳалол нестанд. Ба ҳамин хотир лучше амиё нахарен. Вот Царицыно. Любой колбасаеро ки гирифтен болош дар фирмаш Царицыно боша. Илтимос бародарон нахарен ки ва ё ҳалол неста. Дарунашда гӯшти хуб вуҷуд дорад. Хоб варени колбаса. Хоб бародарои азиз, ба ҳамин хотир илтимос ҳамеёро нахарен. Докторский ино мардами мусулмона фаҳм мекунад. Як намуди дигаш ҳаст бародарои азиз ки муфтӣ совет додаанд. Ана ва ё агар дилтон колбасахӯр бошед, ай ҳамуно метавонед истифода кунед. Аз Царицыноро илтимос шумо нахарен ки ҳалол нест. Як бор дар ҳамун YouTube поиск кушда нависен ки колбасаи Царицыно ҳалола ё не. Ба русӣ нависен мебароратон. Хоб ина дидестем бародаро ки чанд намудаш ҳаста. Ба ҳамин хотир ба хотири худо мегӯям ки нахарен. Аксари мардуми мо намедонанд. Хоб бародаро дар амони Аллоҳ бошед. Салому алайкум.